салом дӯстон, хуш омадед ба канали Top Tagiks ба барномаи имрӯзаи мо. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи ҳунарманди шинохта ва машҳур Полат Алемдар маълумот диҳем. дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям ки дар канали Top Tagiks обуна шавед ва дӯстони худатонро барои пешрафти кори мо даъват намоед. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, дар видео лайк монед ва инчунин барои барномаҳои оянда дар таги ҳамин видео фикру ақидаҳои худатонро нависед. барои дастгирии ҳамаатон ташаккур. ба шумо тамошои хушбохона. наҷоти шашмас 15 декабри соли 1971 дар шаҳри Элази, Туркия ба дунё омадааст. падараш Абдулқодир Шашмас, модараш Саҳил Шашмас ва амакаш собиқ вакили миллат Таҳир Шашмас мебошад. номи пуррааш Муҳаммад Наҷотӣ Шашмаз мебошад ва ӯ ду бародари дигар бо номи Раҷӣ Шашмаз ва Зубейр Шашмаз дорад. маслаки ӯ соҳибкорӣ ва сайёҳӣ мебошад. Полат факултаи соҳибкорӣ ва сайёҳиро дар Канада хатм кардааст. Полат муддати 6 сол дар Амрико буд, аммо 11 сентябри соли 2001 ба ватанаш ба назди оилааш баргашт. Полат баъди якчанд муддате боз ба Амрико баргаштанӣ шуд, дар он замоне ки ба сари Амрико ҳамлаҳои террористӣ омада буд, аммо бо исрори оилааш ӯ аз ин сафар даст кашид. Полат орзуҳои ба Амрико рафтанашро ба осмон партофт ва боқимондаи ҳаёташро дар Туркия давом дод ва инчунин ба тиҷорати сигор машғул шуд. қисса кӯтоҳ. ба зудӣ ӯ бо як продюсери шинохта Осман Синав барои як силсила филм ба мусоҳиба рафт. ин мусоҳиба барои пешрафти кору фаъолияти ҳунарии ӯ дар оянда бисёр зарур буд. пас аз он ки лоиҳаи Водии Гургон ҷорӣ шуд, ӯ дар назди ҳама дӯстонаш ҳамчун характери Полатро гирифт, яъне ҳама дӯстонаш ӯро Полат ном мебаранд. Наҷотӣ Шашмаз мегӯяд ки вақте ки лоиҳаи Водии Гургонро оғоз намудам, ҳаётам ба куллӣ тағйир ёфт ва баъди ин лоиҳа маро танҳо дар Анқара ба номи худам фарёд мекунанд. дар Истанбул ва дигар ҷойҳо бошад, маро ҳамчун Полат мешиносанд ва Полат ном мебаранд. аз сабабе ки Полат ҳунарманди машҳур буд, аз ин сабаб ӯ хидмати низомиро дар муддати 28 рӯз ба итмом расонид ва соли 2005 ӯ дар филми Водии Гургон Ироқ бо характери Полат ҳунарнамоӣ кард. ҳикояи филми Водии Гургон Ироқ дар бораи анъанаҳои ҳақиқии Ироқи шимолӣ буд. Полат аз рӯи филми Водии Гургон Ироқ бисёр фоидаи калон ба даст овард. ӯ аз он филм зиёда аз 4 миллион нусха баровард ва аз рӯи ин филм дар Туркия ҷойи аввалро гирифт. филми Водии Гургон Дом дар бисёр шабакаҳо давом медод ва дар соли 2011 ӯ дар филми Водии Гургон Фаластин инчунин роли асосиро бозид. Полат дар филм дар бораи ҳамлаҳои хунрезӣ дар киштие ки ба кӯмаки башардӯстона ба шаҳри Ғаза кӯмак карда буд амал кард. аммо ин филм ба мисли филми Водии Гургон Ироқ муваффақ нашуд. аз ин филм танҳо ӯ 2 миллион нусха баровард. тамом. аз сабабе ки дар филми Водии Гургон ҳунармандони зиёд лозим буд, аз ҳамин сабаб бисёр ҳунармандони бетаҷриба дар ин филм иштирок карданд. дар саҳнаҳои мафиягие ки бо Шарон ва Энди бозӣ карданд бисёр мушкил буд, аз он сабабе ки онҳо дар саҳнаҳои бо мафияти бодоша ҳеҷ гоҳ ролбозӣ накарда буданд. Полат мегӯяд, дар ҳар як саҳнае ки бо онҳо рол бозӣ кардам, ҳар як навъҳоро зиёда аз 24 маротиба такрор кардем. инчунин Наҷотӣ дар нақши Анвар Пошо ҳамчун бозингаре ки бо номи Қонуни Курд ки соли 2002 дар канали ТРТ-и Туркия нашр шуда буд, бозӣ кардааст. Наҷотӣ Шашмаз
соли 2012 бо духтаре бо номи Нагиҳан Қашақчӣ оила бунёд кард, ки духтар аз Полак 21 сол хурдтар мебошад. аз ин оиладорӣ дере нагузашта, дар ин оилаи хушбахт писаре ба номи Алӣ ба дунё омад. Полат Алемдар дар давоми наворбардории филмҳояш буд, ки ба садама дучор шуд. ин воқеа 2 ноябри соли 2014 рух дода буд. далелҳо нишон медиҳад, ки сабаби ба садама дучор шудани ӯ аз беаҳамиятии занги телефоние, ки ҳангоми рондани мошин буд. ҳамлаҳое, ки 15 июл дар Туркия рух дода буд, ба пана филм барои ҳуҷҷатгузории филми курдлар ваҳдати дарбе, яъне Водии Гургон зарба шикоят кардан зарари ҷиддӣ овард. аз сабабе ки дар бисёр газетаҳо хело хабарҳо бар зидди филми Водии Гургон буд, гӯё ки дар ин филм бисёр сценарийҳои мушкилотовар ба зидди давлат мебошад. аз ҳамин сабаб ягон шабакаи телевизионӣ намеёбад то ин ки давоми филми Водии Гургонро ба нашр барорад. ва инчунин ногуфта намонад, ки Наҷоти Чашмаз дорои китоби шеърҳое мебошад, ки дар он сурудҳое, ки муҳаббати илоҳиро тасвир мекунад, дохил карда шудааст. дӯстони азиз, мо инак ба охири видео расидем. агар видео барои шумо мақбул шуда бошад, дар видео лайк кунед ва дар канал подписатсия кунед. ва инчунин дар таги ҳамин видео фикру ақидаҳои худатонро нависед. барои дастгирии ҳамаатон ташаккур. Хайр, то барномаҳои оянда.